Спонсор показа – компания «Молочная радость». Ҳа, занак, нағз шидими? Бачаҳо ки ош пештим. Арасия омдагима шута додам-де. Шумо фақат бачаҳо бошудед. Арасия омдагитон ба як ҳафта шуд. Ягон чи харида додагитон не ман ба. Ақаллан бозор ба барид мана. Бинед ман чӣ хел келни нағз. Ман ба бувам ҳама корҳои ёд додаги, ман ҳама корҳои мекунам. Якта подарка ба наарзидам ме. Хай, занакҷон, мана гӯш кун-де. Ман чо кунам? Ман охир пеш аз омдан ҳама пулома яку Сбербанку шот кушода ҳафтагӣ будам. Ҳамда гирифта омдан айдан буромдааст. Ҳамин халосми? Ҳа, охе. Мана. Телефонтон ба приложение Сбербанк ҳайми? Ҳа, ҳай. Мана ин карти Душанбе Сити шумова. Ин чӣ хел карте? Ин ба ашёти Сбербанк пул парафта мешавад, а любой банкомат рафта пули мо снимать мекунем. Мана. Ҳа, море, пул дар кор шавад, ягон илоҷи меёя, аз теги замин бошадам. Бувад ёд дод мина? Не, инаша уже дадом ёд додан. Ҳар ҳафта мехекам мо пул мепартад. Хезед, шавед, анҷумоин пӯшим, рафтем. Пулам банкда истад. Специально пафта биёмам нашуд де.